салом алейкум бардори азиз, ҳама каса сози хубе тинҷи саломатиётон хубай. Ку кадом нафарое ки медурои лайкҳоро бумоне ҳама каса шерӯинар 4 та суҳбат стоп билета ози мо ҳамеҷа мегем туна бардори азиз. мардум бардори азиз бидуроин силкае ки дар болое бидуроин ҳама каса шерӯинар мефаҳмем чӣ гап чӣ хабар. ин болои силкаро мондагиам даромадем ҳатман подписатсия кунед барое ки пага финал дар инами канал мешава. Бардориҷон зиндаву саломат бошед. салом алейкум ва алейкум ассалом. рӯйхати билетои партияи бародар бинем мепартон камтарак беҳтарак боз ҳамҷа ман стоп билет мекунам бардори азиз. ҳамеша то саҳара рӯйхати билето ҳамаш бигӯям. салом алейкум брат. ва алейкум ассалом. сози хубе тинҷа ҳама каса саломатиётон хубай. ҳамин даромада якум я лайка бумоне подписатсия кунед ки пага финала дар инамҷа тамошо кунем. боз як рӯз пешакӣ бардори азиз барои чи эфир сардем ба хотире ки як ним соат ҳамҷа ҳамсӯҳбат шавем бародарҷоноб буфаҳмем ки эфир мечаспад намечаспад чӣ хелай чӣ хел нестай ҳама амира проверка кунем пага дар бо проблема нашавад. ҳама каса шумо бизане лайкҳоро бизане ҳама каса ку чанд нафари ҳамҷо ҳасте бизане лайкҳоро бардори азиз бидурои як суҳбат кунем гарени бад мешавад. бозида 100% тайёрем бардориҷон билетҳо ҳама кап фурӯштагӣ ҳама 100%. инҷа ҳоли приза нимуш не 30% приза инҷа. пешравӣ ба шумо зинда бошем. ва алейкум ассалом. хушомадед ҳама каса. ку ҳама каса лайкҳоро бизанем бардори азиз. кадом нафарое ки ҳама эфира аввал тамошо дорем ку як бор сухан кунем ҳама эфир часпидестай начаспидестай качества шихелай мақсад тоза нишон додестай надодестай. салом алейкум. ва алейкум ассалом. ба пеши нар зинда бошед ҳама каса. паго соати бародари азиз паго соати 18:00 ба хотире ки 17:00 гуфтем як соат пеш сар мекунем гуфтем ки мардум ина дар телеграм дидем савори хуб додан совети хуб додан ки 18:00 да бимонен ҳамаи кор мебурад ба азур тамошо мекунад. 18:00 сар мешава бардори азиз то тамом шуданаш соати чандира ки бурава мерава бардорҷоно. эфир 100%. салом сози додар чӣ ҳол дорӣ? ва алейкум ассалом. шукри худо. ассалому алейкум акаи муҳаммадҷон. ва алейкум ассалом. аз тахти дил гап нест барои лайкҳо. салом алейкум акаи муҳаммад сози. ва алейкум ассалом. шукр ҳама каса хушомадед шерӯинар саломатӣ барои кор зинда бошед. лайкҳоро бизанед дигаронам бидуроин ҳама каса бардориҷон бидуроин бардори азиз. ин канали майда канала навӯи кардагем медонем ки масалан барои страховкаи ютуб канала навӯи кардагем бардориҷон штобе ки пага начаспад рис накунад маҳкам нашавад исусу подписатсия кунем дар ҳамин канал пага эфир меравад. брат ба пеш гап нест. саломат бошед. паго соати 18:00 ба вақти тоҷикистон 18:00 ба вақти москва 20:00 ба вақти тоҷикистон. бардори азиз сбербанк ватсап сардор на ватсап ҳафтасай бардорҷоно кадом нафаре ки ай ҳами бозие ки пага мешава шерӯинар хоҳишмандем метонем дани время бидуроин билетоша харидорӣ кунем. ба кадом хотир? ба он хотире ки каме дига билет мондай бардорҷоно ҳозир ҳаминҷа стоп мекунем. кадоми успех мекунед марамат кунед ҳозир худаш билета харидорӣ кунед пага финал бозиай.
Ассалому алайкум додар ба пеш бози ажда дорум 10 туи писарам ягон мошин бурояд илоҳим омин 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 апоям медам худованд насибтон кунад. Акаҷон доимо пешравӣ омад ба ҳама насиб гардад. Саломат боши акаи Муҳаммад. Лайка ҳамчин шапка дистам гап нест шена обод боши шербачо зани ҳама каса лайкора бзане бародарҷуно ҳама каса лайкора бзане ҳаракат куне бародари азиз дани врема ҳозир чипта ҳастай метавонед дани врема харидорӣ куне шерена пага финал бозии 10 мошина 810 приз мошинора медонед Mercedes E-Class ана шоҳҷоизаи Volkswagen Golf-ай 5 дона K5-ай 3 дона Kia Optima нархи чипта 250 рубл кадом нафаре ки ҳозир харидорӣ мекунед шербачо дани момент ҳозир харидорӣ кунем братои ма 15 билет 1000 рубл NRA мушкилот осон шава саломат бошед салом ба пеш ва алайкум ассалом зинда бошед ҳама каса бародарои ҷон саломат бошед гап тона дорам ҳазор рамат барои дастгиритон бародари азиз зане лайкуро бисёрон не ютуб нишон намета бисёрон наметонам Лоб фоиз тахта фоиз мешава охи мешава лобой фоиз мешава бардар азиз мо тайёрем уҷаи наи бардармо ҳама 100% тапа тайёр пага финала просто ждат мешавад тамом соати 18 ҳай пага финал нашава бардар азиз смело метонед номрои картатон апартед масад пулотон авазврат мед 100% бадили пир миллион фоиз пага финал ҷанбасти бозии 10 мошин иншаллоҳ мо бурем агар ака мошина или сума дар билети таниш мекунем иншаллоҳ аллоҳ хунаш саломат бошем зинда бошем салому алайкум акай Муҳаммад созем ва алайкум ассалом шукри аллоҳ хушомадед ҳама каса бародари азиз зинда бошед лайкора мезанем бародарҷоно ҳама каса лайкора мезанем шиненад просто будем бародарҷоно ҳозира хидаш мумкин бирава ки пага иншаллоҳ ки хидат айдари ҳами буброи ё соҳиби мошин ё соҳиби пил ё соҳиби лубой чӣ бошад мошинои мара ки бурд карди бародари азиз метавонӣ смело ба ҷои мошин хона бихарӣ ё ки аз зиндагита пеш барӣ короче хулоси гап 199 градус зиндагита ҳалиш мекунӣ ҳамин гапаткати ютуба кафон бибур зинда бошед ассалому алайкум сози бози сар шудми ва алайкум ассалом сар мешава лайк абзане сар мешава ассалому алайкум Муҳаммад сози ва алайкум ассалом шукр салом аз панҷакен ва алайкум ассалом сози хубе шерина саломатиётон хубе бзане ҳама каса лайкора бзане бародари азиз ҳама каса бзане ҳаракат куне шербачаҳо пага финал бозии 10 мошина 810 приз дидесте барабанот 100% тапатаё капсулаҳо ними презаиҷа ними пресиоз капсулка десиамоз бо ана мақсад ки ҷобаҷош мекунем Муҳаммад бародар ин ранги қабул чехелия фаҳмон нафаҳмидам ака бародаро бо сабр бошед ака худаш бачаи хубай саломат бошед салому алайкум ширина зинда бошед шеринар зинда бошед ва алайкум ассалом зинда бошед ҳама каса обод бошед бизанем ку лайкора ҳама каса бародарҷоно лайкора бизанем шеринар ҳаракат кунем бародарҷоно кадом нафарои хоҳишманда метавонем ҳозир ахидаш смелла билетоша харидорӣ кунем эфир чанд минут шид оли нав 10 минут шид як 15 минут дига чарчар кунем агар начаспа ҳама 100% имкали чотка боша бародар азиз пага смелла мегумтонам ки смелла ҳамхи бидурем бозиша тамошо кунем на ису на усу смелла ҳамхи бидуру бозира 100% тамошо кунем салому алайкум акаҷон ба пеш ранги кабуд ранги кабуд шали ранги кабуд нафаҳмидам чира мегӯй чира дар назар дорӣ ака ман нафаҳмидам гап саволи тра вообще нафаҳмидам чира ти дар назар дорӣ капсулара бугӯй агар инҷа ҳамаш приза ҳамира бугӯй агар ҳамаш приза салому алайкум акаҷон ба пеш ва алайкум ассалом зинда бошед ҳама каса саломат бошед шерои нар бизанед лайкора ҳама каса лайкора бизанед бародарҷоно ҳаракат кунед шерои нар ҳозир ахидаш кадом нафарои хоҳишмандаи маравад
Там телефон коя. Гап то надорум рафаи мо. Бозӣ кай? Бозӣ пагоҳ. Пагоҳ соати 18:00 ба вақти Москва финал ҷанбасти бозии 10 мошина аст. Пагоҳ финал ҷанбаст бозии 10 мошина бародари азиз. Успеҳ кунед, ҳозир худаш маромат кунед, ҳозир харидорӣ кунед. Ассалому алайкум бозӣ кай? Ва алайкум ассалом. Бозӣ пага. Пага бародарҷоно, пага финал ҷанбаст бозии 10 мошина. Пага брат бозӣ финал иншаллоҳ. Бале акаҷон, миллион фоиз, 100% пага будро финала тамошо кунед. Ягон гап хабари дига не. Пага финал ҷанбаст бозии 10 мошина шероина. Кадоми хоҳишманде маромат кунед, дани время ҳозир худаш успеҳ кунед, билетоша харидорӣ кунед. Саломат бошед акам Муҳаммад, ба пеш гап нест, обод бошед. Саломат бошед, ба пеш. Ва алайкум салом. Ҳама касак шомаден шероина, зинда бошед. Кӯ бизане бародарҷоно, ҳама каса лайкора бизане шероина. Кадом нафарои хоҳишманде ҳозир худаш метавонед чиптара харидорӣ кунед. Ҳозир худаш братои ма метавонед чиптара харидорӣ кунед. Да WhatsApp чон менависед. Анҷа гуфтаистам ку бародарҷоно сабр кунед, ҳамеша то саҳара рӯйхат мебурояд. Саломат бошед. Гап нест шероина, зинда бошед. Кадом нафарои хоҳишманде бародарҷоно ҳаракат кунед, успеҳ кунед, ҳозир худаш чиптара харидорӣ кунед. Нормально, короче. Местечко. Мардум намехоҳам омада дар ютуб. Не, ман мардум намехоҳам. Просто мардум намехоҳам бекин. Короче, братов, шероина, пага финала ждат кунед, ҳама кун бародари азиз. Билет ҳастай метавонед харидорӣ кунед, ба нигоҳ кунед бародари азиз. Кадом нафарое ки дар 40,000 рубл ҳозир билет мегирем бародарҷоно, ҳаракат кунед, успеҳ кунед, 40,000 рублда ина я iPhone 15 Pro X сери шуморо падаркай. Кадоми успеҳ мекунад, ҳозир худаш бигирем бародари азиз. Я iPhone дига шуморо падаркай, ҳамаи билетҳо дар телефон бозӣ мекунад, чизи бур карде, оши ҷону чаво. Салом ҳамага ба пеш. Ва алайкум ассалом. Солои навкат. Зинда бошед. Саломат бошед ҳама каса братои ма. Сарбаланд бошед шероина. ҳаракат кунед, дар время ҳозир худаш билетоша харидорӣ кунед. Билет ҳастай бародари ҷон. Чӣ кале ки гуфтам 1000 рубл парто 15 дона билет бигир. Номерои Сбербанк WhatsApp 354 Телеграмда ҳатман бидонед подписатсия кунед. Ина Сардор 93 ҳаракат кунед. Акай Муҳаммад, камераро камтар қафо бар. Акай нормальная ку. Чо ягон чо хира дидесте? 100% ашена. Салом алейкум ака ба пеш. Ва алейкум ассалом. Ободи сарбаланд бошед. Пага соати 18:00 ба вақти Москва ҷанбасти бозии 10 мошинара ждат кунед бародари азиз. Пага соати 18:00 ба вақти Москва. Шернар ба пеш гап нест. Кадоми хоҳишманде билет ҳастай метавонед харидорӣ кунед. мо бори аввал аз бозии шумо чипта харидем, финалро интизорем тестар. Пага уже як рӯзи дига сабр кунем, пага бега уже финала.